ассалому алайкум дӯстон, подписчикои муҳтарам, бардорои дур наздик буда. Ина мо имрӯз дар шаҳри Кӯлоб ҳастем. Насиб бошад як хона ҳаст дар хидди шаҳри Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа. Бари ҳам подписчикон насиб бошад мерам аз наздик хона навор мекунам. Видео маъқултон мешавад бардоро. Хоҳишмандам нагзаронед. Аз шумо ҳам чиза хоҳиш мекунем. Меҳмоно наомагию ҳатман дар канали мо обуна шен. Рафтам хонаро аз наздик боз навор мекунем, пешкаштон мекунем бардоро. Фақат аз шумо як дона лайк ва обуна шидам. Бардори азиз, дуруд ба шумо. Рости гап омадан тои калсавои Сомонира, яъне ки осон нест. Хеле агра ҳамадака. Озибади насиб боша ба манзиле ки хона дар киҷо буд. Мерем бо давомша давоҷа насиб боша камера мекунам. Бари бинандагон, бари шумо дӯстони азиз пешниҳодтон мекунам. Аз шумо фақат дастгирӣ. Ина дӯстон хона дар нами падез аст, дар шашм падез. мақсади гапам ки хона дар шаҳрай бардор. дӯстон анаи пушти хона аст. аз ин тараф яъне боз навор кардем. дар ошонаи чорум қарор дорад. манзил макони обод аст инҷа. тамоман яъне ки дилтон дур наравад. бениҳоят ҷои хуб. Бардорҷуно, мо расидем ба манзил. И таги домай. Таги дом аст. Боз бо боло меброем. Ба ҳазор хутом бинем. Рости гап дӯстон, хона дар ошёнаи чорум қарор дорад. Дар чорум ошёна. дӯстон азиз, хонае ки мо таъриф карда омадаем хидди аз шаҳри Кӯлоб то шаҳри Бохтар, яъне то Қурғонтепа. ин хона қарор дорад дар кӯчаи Кайҳонавардон. ҳуҷраи рақами 42 мешавад бардор азиз. хулоси гап мо дохил мешавем айни ҳол ба даруни хона. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. хона ҳамин хона аст дӯстон. сараввал ман ба шумо хонаи спальня нишон медиҳам. инҷа баъд балкон ҳам дорад. хатон бинед дӯстон. ҳуҷра ҳамин ҳуҷра аст. ҳамин ҳуҷра дӯстон. ин хонаи спальня. обши бигирем дӯстон, се дар хона дорад. яъне инҷа боз балкон аст. бениҳоят ҷои хуб. қарибӣ дар ҳисоби центр аст ин хона. дар ҳисоби центри ҳамин шаҳри Бохтар қарор дорад. ин инҷаш балкон бардоро. инҷа балкон. кухни. хуб, аз инҷа чӣ намоён мешавад ба мо? дар ин тарафҳо дӯстои азиз, дар ин тараф мактаб ҳаст. мағозаҳо зиёд ҳастанд. ин ҳамҷа қариби центрай бардоро. ира фаромӯш накунед. хона дар қариби водӣ, дар калсавои Сомонӣ аст бардоро. ира фаромӯш накунед. дӯстон меравем ба дигар қисмати хона. ман дигар хонаҳоро шумода нишонтон будам. сараввал ана меҳмонхона аст. хонаи спальня барои фарзандош аст бардоро. хонаро бояд сарошни савдо кардан дар кор бардоро. оз мегзарам ба қисмати меҳмонхона. ҳамаша хушрӯишонтон метавам. зебу озода. дар инҷо дӯстон оинаи нилгон. хона падабои кардагӣ, хушрӯяк тайёр. метавонед ки дар омада зиндагӣ кунед дӯстон. камтара яка верандош ва кор дорад. дар ин масъала бояд мо ҳам бигем. боз аз ин тараф тирезаҳо дӯстон пластикаҳои якум сорт. боз дар худаш решетка ҳам дорад, яъне ки защита. хулоси гап бардор азиз, аниқтараш ҳамин хона дар центри шаҳри Бохтар қарор дорад.
در سنتری شهری بختر قرار دارد. در این طرف باز یک خانه خردکک برای حجره کودکان. این خانه دیگر اینجا حجره کودکان بردارو. این حجره است. حالات چونین. خب در این قسمت چی است؟ در اینجا حمام. اینجا حمامه. حمام حاجتخانه سنوزل نیست بردارایی رو فراموش نکنین. حمام جدا حاجتخانه جدا. من اینجا باشه حاجتخانه. شرای زندگی در شهر همین می شود. حمام در بر حاجتخانه در بر. خلاص دیگه مرحمت دوستان کسی که اگر خریدار باشد انمی خانه باردار رو نرخ کردن 410,000 سومانی. اکا این حال گفته ایستاده همه خیلی. اما از نام کانال ما اگر زنگ زنیش ما باز نصیب باشه معامله خوب میکنه خدتون. خلاص دیگه دوستان با آخر برنامه رسیدیم. باشه چونین خانه ها، باشه چونین کوارتیره ها، مال محصولات تکنیک ها میتونید که دوستان در رقم های روی نوار بدم مراجعت کنین. ما در خدمت شما هستیم. هم خیلی علاج میکنیم که از نزدیک رفته به نوار بگیریم، بهره بینندگان پیشکش کنیم.